салом ба ҳама дӯстон, хуш омадем ба канали AZAM блог. дар видеоролики мо дӯстон дар бораи якчанд чизҳои аҷоиб ва тарсовар гап мезанем. Ва агар дӯстон шумо дар течени 5 секунд ба ин видео лайк намоед ва ба канали мо подписатсия накунед, аз коратон баргаштан яке аз ҳамин махлуқотро вомехӯред. Марҳамат дӯстон, видеоро сар мекунем. Рафтем. ин видеоро вақте ки мо мебинем ҳам аҷоиб аст ва ҳам тарсовар. Ба гуфти шумо дӯстон, дар осмон чӣ ҳаст? дар Калифорния саҳари барвақт дар ҳаво чизеро ба навор гирифтанд ки ин хело ҳам аҷоиб буд. Дар осмон чизҳои ғайриоддӣ парвоз мекард ки дар байни онҳо як тояш бузург буд ва 10 тои дигар хурдакак. баъзе аз одамон мегӯянд ки ин дрон аст, вале баъзеашон мегӯянд ки ин ягон таҷҳизоти ҳавоӣ аст. лекин дӯстон, ба фикри ман бошад ин видео ба монтаж монанд нест. ва ин чизҳое ки чӣ хеле ки мо бо шумо дида истодем дар ҳаво парвоз карда истоданд, ба мисли ведма ҳастанд. дар ин видеоролик бошад дӯстон, як шахс дар ҷангал садоеро аз байни дарахтон мешунавад ва дарҳол камерашро гирён мекунаду ба сӯи он ҷо нигоҳ мекунад. ва бинед дӯстон ки аз байни дарахтон як чизи хелоам аҷоиб ба мисли одам баромад. ба фикрам дӯстон, ин йети аст, одами барфин. ва ин камерачӣ бояд ки хурсанд шавад, барои он ки ӯ инро умуман аҳмият надод ё ин ки надид. агар ӯ ин одамро медид, мумкин буд ки ҳолаш дигар шавад. ва ба гуфти шумо дӯстон, ин йети аст ё ин ки одами барфин ё ин ки ягон маймун. фикрҳои шумо оиди ин ҳатман дар комментария. ин шахс мегӯяд ки ман аз ҳуҷраи дигар садоеро мешунавидам дар шабҳо ва ман ҳар боре ки он ҷо бе камера мерафтам ягон чизро намедидам. ва ин дафъа ман ба худ гуфтам ки камераамро мегирам. ва бинед дӯстон ки ба камераи ӯ чӣ меафтад. ва бинед дӯстон ки ба назди камераи ӯ як чизи хурдакак бо чашмони хело ҳам равшандиҳанда мегузарад. ва ман намедонам ки инро чӣ гӯем, ҷин гӯем ё ин ки ягон чизи дигар. лек аз ҳама зиёд ин ба полтергейст монанд аст. лек агар мо видеоро оҳиста карда тамошо кунем, ин ба рӯҳи парвозкунанда монандӣ дорад. лек дар ин бора маълумоти пурра ман наёфтам ва барои ҳамин агар шумо донед, дар комментария ҳатман нависед. дар ин видео бошад дӯстон, ба шумо як чизеро хоҳам нишон дод ки шумо ба ин бовар намекунед. бинед дӯстон ки дар байни ҷангалзор як чизи хелоам аҷоиб рафта истодааст ва тақрибан қадаш 5 метр дарозӣ дорад. аммо вақте ки ин махлуқ ин мардро бо камера мебинад, мехоҳад ки аз ин ҷо гурезад ва дар ҳамин ҷо навор ба охир мерасад. бо инҳо дар охир чӣ гап шуд, инро фақат мо фикр карда метавонему халос. якчанд вақт пеш дар Мексика як наворе пайдо шуд ки дар осмон як чизи хелоам аҷоиб ба мисли одам истодааст. лекин баъд аз якчанд лаҳза ӯ парвоз карда меравад. ва агар аз либосҳои танаи ӯ бинем дӯстон, ӯ бисёртар ба ведма монанд аст. лекин дар ин бора маълумоти пурра ва дақиқ нест. ин видеоро ки ҳоло шумо дида истодаед дӯстон, хелом аҷоиб аст. як ду шахс дар ҷангал чизеро ба навор мегиранд ки
дар ин навор як шахсе меафтад ки бо либосҳои сафед дар болои дарахт нишаста аст ва мисле ки намоз мехонад, лекин маълум нест ки ӯ дар асл чӣ кор карда истодааст ва барои чӣ ӯ дар болои дарахт истодааст. ва фикрҳои шумо дӯстон оиди ин дар комментария. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.